дар семинари илмию амалии минтақавӣ дар мавзӯи технологияи кишти картошкаи барвақтӣ дар шароити водии ҳисор намоядагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, институти боғпарварию сабзаводкорӣ ва кишоварзони шаҳру ноҳияҳои водии ҳисор иштирок намуданд. муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамила саидова нахуст дар бораи масъалаҳои картошкапарварӣ ва роҳҳои ҳалли он дар мамлакат андешаҳои худро иброз намуд. оид ба технологияи парвариши картошкаи барвақтӣ бошад, докторҳои илмҳои кишоварзӣ аз институти боғпарварию сабзаводкорӣ дар бораи назорати сифат ва сертификатсияи картошкаи тухмӣ, намояндаи бозрасии назорати давлатии тухмӣ, вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ва оиди роҳҳои пешгирии паҳншавии касалиҳо ва ҳашаротҳои зараррасон ходимони илмӣ маълумоти бештар доданд. майдони кишти картошка имсол дар майдони зиёда аз 10520 гектар зиёд марахша гирифта шудааст. аз ҳамин хотир вазори кишоварзӣ кӯшиш ба харҷ дода истодааст ки дар таъмини картошкаи тухмӣ як қатор корҳоро ба анҷом расонед. махсусан соли ҷорӣ дар мавзеи Канаск зиёда аз 170 гектар кишти картошка гузаронд. барои таъмини майдони кишти картошка аз федератсияи Русия зиёда аз 308 тонна махсусан бо ташаббуси вазорати кишоварзӣ ва бо дастгирии дигар хоҷагидорон зиёда аз 500 тонна картошкаҳои навъҳои дараҷаи элитии репродуксияи якум ва репродуксионӣ аз давлати Русия ворид карда шуд. дар қисми амалии семинар барои гузарондани таҷриба дар минтақаи ҳисор кишти картошкаи барвақтӣ дар кооперативи тиҷоратӣ ба номи Ҳайдар Мирифи шаҳри ҳисор гузаронда шуд. бояд гуфт ки то ин дам дар ин минтақа картошка танҳо дар фасли баҳор гузаронда мешуд ва инак кишоварзон мехоҳанд барои таҷриба кишти картошкаи барвақтиро дар минтақа таҷриба намоянд. мақсади асосии баргузории семинари мазкур барои рушди соҳаи картошкапарварӣ дар ҷумҳурӣ бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон асос гирифтааст ки барои рушди соҳаи кишоварзӣ махсусан рушди соҳаи картошкапарварӣ равона гардидааст. парвариши картошкаи барвақтӣ дар водиҳои ҷумҳурӣ барои таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулотҳои худии ватании картошка ва паст намудани арзиши маҳсулоти картошка дар бозорҳои ҷумҳурӣ равона гардидааст. кишоварзон имрӯз дар 2 гектар замин кишти картошкаи барвақтӣ гузаронданд. иброз доштанд ки дар ҳолати ҳосили хуб гирифтан аз кишти барвақтии картошка ки бори нахуст дар минтақаи ҳисор гузаронда мешавад, солҳои оянда замини киштро зиёд намоянд ва кӯшиш мекунанд ки дар таъмини амнияти озуқавории кишвар самгузор бошанд.